Гормон ин маводҳои биологии организм, ки бо воситаи нейрофизиологӣ, бо воситаи асаб тамоми органҳои моро идора мекунад. Агар шунида бошед, масалан, гормон дар ғадуди сипаршакл, масалан, ҷоғар, ин он гормонҳои дар организми мо. Гормон бисёр, ин ба гурӯҳҳо тақсим мешавад. Агар як мавзӯи дигар аст. Мавзӯи дигар аст, бисёр бисёр мавзӯи калон. Яъне бармеояд, ки духтур, аз ин андешаи шумо бармеояд, ки баъзан андешаҳое мерасад, ки як нафар дӯсташро мебинад 2 сол ё 3 сол пештар, пас аз чанд соли дигар мебинад, аллакай каме ҳам ҷуссаҳояш дигар шудааст. Чун агар гӯем, 3 сол пеш ҳамаги 60-65 кило, масалан, вазн дошт, пас аз 3 сол бинад, зиёда аз 100 кило шудааст ва мепурсад: «Хуб, дӯсти азиз, чӣ кор карда, ин қадар ҳам давоми 3 соли надидаам куллан тағйир ёфтӣ?» Ва пас мегӯяд: «Ба духтур муроҷиат карда будам, гӯё ки